соли 2025 тоҷикистон мизбони боз як чорабинии сатҳи баланд, яъне конфронси байналмилалии оид ба ҳифзи прияхҳо хоҳад буд. ин ташаббус дар иҷлосаи 77-уми маҷмӯъаи умумии Созмони Милали Муттаҳид, ки бо пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон сурат гирифта буд, бо ҷонибдории 153 кишвари узви ин созмон пазируфта шуд ва соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи прияхҳо эълон гардид. иқдоми мазкур аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2021 зимни нахустин ҷаласаи пешвоёни Эътилофи обу иқлим пешниҳод шуда буд. боиси ифтихор аст, ки дар асоси қатъномаи қабулгардида пешниҳодҳои ироашудаи президенти кишвар аз ҷониби кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид дастгирӣ ёфтанд. аз ҷумла 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи прияхҳо, соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи прияхҳо эълон гардида, дар назди Созмони Милали Муттаҳид таъсис додани фонди боварии байналмилалӣ барои саҳмгузорӣ ба ҳифзи прияхҳо ва дар соли 2025 доир намудани конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи прияхҳо дар шаҳри Душанбе дастгирӣ гардиданд. олимони соҳаи табиатшиносӣ ифтихор менамоем, ки тавассути иқдомҳои башардостанаи пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи ҷаҳон масъалаи вобаста ба ҳифзу истифодаи оқилонаи захираҳои об ҳаллу фасл гардида истааст ва инак зиёда аз 20 сол аст, ки дар ҷаҳон моро ҳамчун ташаббускори ҳифзи захираҳои об мешиносанд. дар қатори ин иқдомҳои шоистаи башардостона пешниҳод гардидани соли 2025 соли ҳифзи прияхҳо, ин як ташаббус, як иқдоми наҷибест, ки мардуми ҷаҳонро барои боз ҳам ғамхорӣ ба табиат даъват мекунад. масъалаи обшавии прияхҳо аз таъсири тағйирёбии иқлим имрӯз тамоми ҷаҳонро ба ташвиш овардааст. таҳқиқоти олимон дар соли 2020 нишон дод, ки аз ҳисоби обшавии прияхҳо аллакай 4% болоравии сатҳи ҷаҳонии баҳрҳо ба мушоҳида мерасад ва ин раванд бо гармшавии қабати замин шадидтар мешавад. муаммоҳои экологӣ ба яке аз мушкилоти асосии бисёр кишварҳои ҷаҳон табдил ёфтанд. дар баробари тадбирҳои андешидаи кишварҳо вобаста ба экология, маҳз ташаббус ва иқдомоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба масъалаҳои обу иқлим аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид дастгирӣ ёфтанд. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш ба ташаббусҳои байналмилалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳалли масъалаҳои марбут ба об баҳои баланд дода таъкид намуда буд, ки нақшаҳои энергетикӣ ва экологии Тоҷикистон ба нафъи тамоми кишварҳои минтақа амалӣ мешаванд. аз ҳама муҳимтарин дастовардҳо ин анамин 5 ташаббусе, ки аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ пуштибонӣ пайдо кард. аз зумра ба феҳрасти ёдгориҳои моддии ЮНЕСКО ворид шудани чандин шаҳрҳо, чандин ҷашнҳо, чандин осорҳои бузурги таърихи маънавии мо бори дигар барои эҳёи ин оинҳои миллӣ, барои эҳёи расмҳои миллии мо ва хосатан барои таҳкими Тоҷикистон ҳамчун як давлати соҳибистиқлол дар арсаи ҷаҳонӣ таъсири назаррас гузошт. ин бори дигар аз он шаҳодат медиҳад, ки мо дар самти сиёсати хориҷӣ баробари сиёсати дохилӣ ба муваффақиятҳои назаррас ноил гардидем ва ин албатта умед ҳаст, ки ба шарофати ин ташаббус дар Тоҷикистон чандин чорабиниҳои муҳим хоса конфронсе оид ба масъалаи ҳифзи прияхҳо баргузор мегардад ва бо ин васила ва бо ин восита Тоҷикистон аз тарафи дигар созмонҳо, дигар давлатҳо, дигар субъектҳои муносибатҳои байналхалқӣ ҳамчун давлати ташаббускор, ҳамчун миллати таърихӣ, фарҳангӣ, тамаддунсоз шинохта мешаванд ва имрӯз дар ҳамин раванди шиддат ёфтани рақобатҳои сиёсии геополитикии ҷаҳонӣ чунин мақом, чунин ҷойгоҳ, чунин ибтикороти роҳбари давлат имкон медиҳад, ки мо ягонагии мо давлати соҳибистиқлоли худро ҳифз кунем ва боз ҳам барои расидан ба дастовардҳои минбаъда талошу кӯшишҳои назаррас анҷом дода бошем. ҷомеаи ҷаҳонӣ хуб дарк менамояд, ки ҷумҳурии Тоҷикистон бо дороии то 60% захираҳои оби Осиёи марказӣ имкон дорад бисёр давлатҳоро бо об таъмин созад, дар ҳоле ки аксар кишварҳои олам аз беобӣ танқисӣ мекашанд.
برای حفظ منبع‌های آبی در جمهوری بنیاد نیروگاه‌های برقی آبی یاری رسانند که در برابر استحصال انرژی سبز اینچنین پرتاب‌های گلخانگی را به هوای اتمسفر کم می‌سازند. قبول اعلان تشبث جناب عالی سال 2025 سال حفظ پریخ‌ها اعلان کردن این یک مسئله مهم برای حیاتا مهمی جامعه جهانی به شمار می‌رود. چون که سال از سال مقدار پریخ‌هایی که در تاجیکستان در حدود تاجیکستان هست کم شده است. من یک مثال ساده میبرم. قطارک قرمه دارای 5-6 پریخ‌ها بود. آنها بابشته رفتند. مثلا قطارکای ترکستان که حالا پریخ‌ها هست اونجا فقط اونجا پریخ چمترغه باقی مانده است، پریخ سبخ و خود پریخ زرافشان مثال شاهد گشتنی وایشیم. ما اگر تاریخ ترقیات پریخ بینیم در اِوولوسی دیالوگش گریم اگر در اِوولوسی وای 5 مراتب پریخ شده 5 مراتب برقرار شده است. سیکل ترقیات وای نهایت گوناگون است. همین نقطه نظر ما پیش از همه این غذای ما نه فقط غذا بلکه تمام ساخت‌های خوردگی خلق حساب آب کار میکنند نیست دیگر چیزی که کار کنند. همین نقطه نظر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان این تشبث رو پیشنهاد کردند جامعه جهانی دستگیری کرد. از جانب پرزیدنت مملکت محترم امومعلی رحمان به جامعه جهانی پیشنهادی در جهان تجلیل نمودن 21 مارت روز جهانی پریخ‌ها و اعلان شدن سال 2025 همچون سال بین‌المللی حفظ پریخ‌ها به حل بسیار مسائل وابسته به آب و اقلیم مساعدت می‌نمایند. مهمتر از همه کشورهای جهان برای حل مسائل اکولوژی به هم آمده متحد شده تدبیرهای قطعی می‌اندیشند. معین می‌کنند که در شرایط حاضره پیشرفت تکنیک و تکنولوژی توازن اکولوژی را چگونه دریافتن ممکن است و دانند که طبیعت چی میگوید. سالی شریف زاده، شایرم بنزاده، اخبار.